FTE nom dora. Яке сортои беҳтарин дар ҷамъи чем М1 мақсад яхе Ӯзбекистонда худтон медонед тамошо кардаги бошем. FT-ра бисёр таъриф мекунад. Акнун дар бораи хусусияти ҳами FT гап занем. Оза инҷа кӯчата нишон диҳем. Ани кӯчат 4 метра кӯчатай, 4.5 метра. Акнун танаша нигоҳ кунед. Пеш биёед. Танаша нигоҳ кунед. Ман инҷа ғафсиш ана окай допустим ана. Болошам практически як хел меравад. Томи нукша як хел меравад. Асосан хусусияти ҳами FT ҳами чӣ мегӯяд? Чем М1 созиш ҳами хел результат ҳами хел метиҳад. Мақсад тагиш ҳам яхе, ҳами нукш ҳам практически як хел меравад. Барои ҳами бисёр ҷода асосан Ӯзбекистонда ҳам насиб кунад, Тоҷикистонда ҳам ҳами FT-ра мақсад чӣ мекунем? Пеш мебарем. Хай акнун ҷои хел салхинда худтон медонед 9501 дигароша мешинонем. Иноша 100% ҳами любой территорияи Тоҷикистон ҳами тарафҳои Душанбе, Хуҷанд, Регар ҳамаша ҳами FT насиб кунад мешинонем, тавсия метиҳем. Так дальше нарху навои кӯчато меброен алоқа, мақсад WhatsApp меброен, занг мезанед, муомила мекунем. Мақсад ека қиматам нестай. Нарху навоша ҳами WhatsApp меброен, занг мезанем, муомила мекунем. Так, масъалаи доставка любой точкаи Тоҷикистон. Любой точкаи Тоҷикистон чанд донае ки бошад, роҳито мекунем. Ягон проблемаш нест масъалаи доставка. Бо нашоти партофташ чанд кай мегирем, мақсад ай 50 та зиёд заказ қабул мекунем. 50 та заказ мекунем, партофташ мешава насиб кунад. Бо ҳама чизаша бо гарзонон мекунем. Так, масъалае ки кандоми ки бисёр одамо занг задеса мепурсанд ки гектар, 2 гектар, 3 гектар да плантация мекунем. Ода мақсад занг бизана, услугаи чира дорем. Мақсад мебарем, мешинонем, ёдиш метем. Яъне ки худмон мерем, сари ҳами коргорода меистем, тарзи шинонданаша, бо дальше агротехникаша ҳамаша бо ёдишон метем. Ин тарафа ҳам мақсад ҳама чиз удобни чикара метем. Так, дальше кӯчаторо худтон мебинем. Ман худам нишон диҳам кӯчатора дальше. Ана ҳами кӯчатое. Ана ҳами хе кӯчатое.